салом алейкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз мо дар бозори Корон ҳаштум дарвоза мувофиқи хоҳиши шумо курпора ба навор мегирем ки шумо бисёр гап задем барои курпаҳо таксариҳо. мо ҷои нағз ёфтем ки курпои нағз дора. имрӯз барои шумо абзор мекунем. шумо фақат касе ки ҳамин лайка фаромӯш мекунад ҳамра сразу бимона тамошора сар мекунем. марҳамат сар мешава айсари ҳамиё ака ё ака чиян ё курпаана адёл да ҳисоб намехӯрая е курпаи начосдор будастай чанд ба чанде размераш 2 ба 2 чилай нархаш 300 сомонӣ будад. ана нами курпое ки сабка ки ма доим даставка мекунам одамода ё ин нархи чандай 220 сомон не ё 220 сомон и бараш чандай дарозиш чандай амира габзан 2 ба 220 ана ки ёша габзанаи инера 160 сомон 150 сомон нарх доштан ҳозир бо 10 сомон дига қимат шидаган ё 160 сомон ё вайрон намешаванд ака ё сифатшон хубай баъд ини шуштан даку вақте ки шумо мешувен ё ҷамъ намешаванд бо ҳастай ҳамиёра 100 сума 110 сумаш ва ё ма савет метам ки шумо нахарен чӣ баки ва ё чӣ мешаванд ҷазир мешаванд мисол як шуштанда ҳама чизошон ҷамъ мешавад нами ҳоз чизе ки ҳоз шумо дар намор дидесен 160 сомон истеҳсоли ӯзбекистон ана ӯзбекистон тозашанд ҳастай ҳаминҷа дар ҷои дар истеҳсол мекунанд тоҷикистонда не ки ва ё качество надоранд качество ҳам дошта бошанд чӣ ҷамъ мешаванд барое ки мо як ду бор харидем дусе кленда гуфтанд ки ҷамъ шид чистон некачестве набуромад барои ҳамин ай шумо ҳам хоҳиш мекунем ки вақте ки шумо харидорӣ мекунед бипурсен соҳиби дукона бипурсен ҳамин дукон омадед ман гарантия метам ҳамин дуконда ки чизаш гарантия дора 100% 160 сомонда курпаи зури зур мисол касе ки мехоҳад ман даставка мекунам то ҷои даркори шумора чанд намуд дорен акай ё чанд расветка доре 12 расветка доран ҳамин курпои 160 сомон 12 та расветкаш пака ҳастай касе ки мехоҳад инам ё ҳам май расветкои амоан ама хушру аялам нишонтон метам лабай ҳозир мо ай тараф як тараф бирем ман расветкора нишон метам ина марҳамат ғавсишонам ғавсай баъд материалшонам нағзтарай нисбати дигар ҷо ман амиро даставка мекунам ягон кас оли жалб кардагӣ нестай масъалаи курпои ҳамин бародарда ина марҳамат расветкош ана ки сар мешава иҷада адиёло масъалаи курпора гап зен ки 160 сомонӣ касе чӣ мекунад адиёло чанд янака 260 сомон адиёло бараш чандай дарозиш 2 ба 230 будастай ина расветкои навомагия и бузург даи расветко набудан ина наомана нигоҳ ки марҳамат бинем ки расветкои нав чӣ хел фасона ҳамаам ё 200 чанд 260 чанд расветка якҷо ту куҷоя 260 8 та расветкаш 260 сомона ҳай чишаш такрор кардем ана ё курпа да ҳисобана инаи курпа ана ё и курпаи чия шитр ана курпаи шитр чанда ака двухстарони начос дора чӣ хеле савдогар гап мезанад бо поёнаш ина хеле начосаш ғавстарай ина бинен 260 сомон бараш дарозиш чандай 2 ба 230 будастай ина марҳамат чанд та расветка дора инами расветкои ҳамоан 5 та расветкаш будай ҳози дани время ина поёношона бинен ки чӣ хелай поёношони хеле начос дора вай боло мерава ина начосаш чӣ мешава ҷо сердсам задагиай чӣ хел фигурае ки форатон модели форатон ҳаминҷа шумо дастрас карда метонед хай ям 260 сомона я инаи 260 сомона вилюр будастай таксари чо барои кӯдакако ё чанда 25 дилчо на ё ана ина ё дилчоҳан ё 25 сомон 20 калонаш 25 сомон иҷа дига цена дига намеша ина иҷа барои чиё ё дига ҳамун цена 260 сомон ёма ҳамаша и тараф чи ина и тараф экран да иам ҳамия 260 сомонӣ
анакоз мо мегзарем ба таксариҳо. Таксариҳоро амрӯз нархҳо шаяд шумо дагар мезанам. Бисёр шумо хоҳиш кардем. Таксариҳо ай и чанд сомиян ё? Para 60 30 сомон донаш. Пара 60 сомон. Ин ай 20 сомон таксари боло ай намҷада. Бисёр касе ки омад бо пеш ки омад савдо мекунад. Мехайнаи таксари чанд ай сафед? 70 сомон инаи таксари сафедаш. Ана инаи такси инаёш 40 сомонӣ. Ана ҷада бо таксари Париж будастай. Инаё бо фирменитар ё чанда? 100 сомон. ҷои ай ҳамада курпаи арзон, ҳам таксари арзон ҳамиҷа чӣ бакира нигоҳ кунед шумо худтон. Диден? И складай, ина. Складчай ҳамиҷа дутта барбоба. Ай и тарафаш курпа ҳай, и складаш ҳамаш и тарафаш таксариуша. Ана ҷоз таксари штира ҳам дора, ҳамиша ҳамака гап занем баъд тамом. Таксари штира гап занем чанд? Инаиш 45 сомон аст. Инаиш 40 сомон. 45 сома, 50 сома, 60 сома таксариё дора. Мисол касе дар кора занг мезанем, мо доставка мекунем шумода. Барам я бор дигар бо ҷоша такрор мекунам. Ҷош дар 8 дарвоза бозори Корвон, тарафи Пажарка саршавиш дай. Касе ки дар канал обуна нест, обуна шава. Касе ки обуна шидаги ай, марҳамат, лайка бимона. Касе ки доставка дар корай, конкретна доставка дар корш боша, гап занам, мо ҳамаи намуди курпора доставка дорем. боқи сарбаланд бошен, обод бошен. Худо ҳофиз.